дуруд бинандагони азиз, барномаи навиди бомдодиро ман Амриддин Олимов пешкашатон мекунам. имрӯз сешанбе 22 июн аст ва соат дар душанбе 11. нахуст назаре мекунем ба сархати хабарҳо. Тоҷикистон аз сабти ҳолатҳои нави гирифторӣ ба COVID-19 хабар дод. як ширкати русӣ дар якҷоягӣ бо хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон ба сабтиноми хоҳишмандони кор дар Русия шурӯъ кардааст. Қирғизистон ба Қазоқистон ними оби ҷудошударо медиҳад. мақомоти Тоҷикистон расман эътироф карданд ки ҳолатҳои нави сироятёбии сокинон ба COVID-19 дар кишвар сабт шудааст. ситоди муқобила бо коронавирус бегоҳи 21 июн бо нашри ин хабар аз сокинон даъват кард ки қоидаҳои беҳдоштиро риоя кунанд. дар хабари ситод мушахасан гуфта нашудааст ки чанд нафар ба COVID-19 гирифтор шуданд. вазорати тандурустии Тоҷикистон аз 10 январ ба ин тараф хабар медод ки дар кишвар ягон ҳолати сироят ба коронавирус сабт нашудааст. вале шубҳаву гумон дар бораи изҳороти вазорат ҳамчунон зиёд буд, бахусус дар рӯзҳои ахир ки расонаҳо аз мусбат баромадани натиҷаи ташхиси чандин нафар дар озмоишгоҳҳо хабар доданд. масъулини вазорати тандурустӣ гирифтории сокинон ба COVID-19-ро рад мекарданд. ситоди муқобила бо коронавирус сабаби дубора хуруҷ кардани бемориро ба бетаваҷҷӯҳӣ, риоя накардани муҳлати муайяншуда барои худмуҳофизатии шаҳрвандони мамлакат ки аз хориҷи кишвар баргашта буданд ва истифода накардани ниқоб рабт додааст. вобаста ба ин аз ҳар як сокини мамлакат қатъиян риоя намудани тавсияи мутахассисони соҳа, безарурат гашту гузор накардан, истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дигар маводҳои безараргардонӣ талаб карда мешавад, омадааст дар хабари ситод. ҳанӯз маълум нест ки мақомоти Тоҷикистон дар пайи хуруҷи дубораи беморӣ чӣ маҳдудиятҳоеро ҷорӣ мекунанд. дар хабари ситоди муқобила бо COVID-19 дар ин бора мушахасан чизе гуфта нашудааст. ситод ки раҳбараш нахуствазир Коҳир Расулзода аст, ба он таъкид кардааст ки риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар вазорату идораҳо ва тӯю маъракаҳо пурзур карда мешавад. рӯзи 12 май радиои озодӣ ва хабаргузории Азия плюс дар гузоришҳои алоҳида аз гирифтории чанд нафар ба COVID-19 хабар доданд. як сокини душанбе бо ирсоли натиҷаи ташхис ба радиои озодӣ гуфта буд ки тести падару модараш дар яке аз ташхисгоҳҳои хусусии пойтахт мусбат баромадааст. ин бори аввал нест ки мақомоти тоҷикро ба пинҳонкорӣ дар робита ба коронавирус муттаҳам мекунанд. дар моҳҳои март-апрели соли гузашта ҳам вазорати тандурустиро ба хотири он интиқод мекарданд ки мавҷудияти коронавирусро рад мекунад, вале масъулин мегуфтанд иттилои додаи онҳо санҷида шудааст ва бархеҳо мехоҳанд сокинонро ба вохима андозанд. хадамоти муҳоҷират дар якҷоягӣ бо ширкати сохтмонии пик модули шаҳри Москав номнавис ва ба ҷои кор таъмин кардани шаҳрвандони кишварро оғоз кардааст. дар ин бора Амид Ховар хабар дод. дар хабар гуфта шудааст ки ширкати мазкур барои фаъолияти меҳнатӣ мардони то синни 43 соларо ба кор қабул мекунад. муҳлати қабул танҳо 3 рӯз аз 21 то 23 июни соли равон муайян шудааст. музди меҳнати кормандоро 55-65 ҳазор рубли русӣ гуфтанд. ҳамзамон дар хабар омадааст ки чипта ройгон буда тамоми хароҷот аз ҷониби ширкати сохтмонии пик модул пардохт мешавад. рӯзи корӣ аз соати 8 субҳ то 8 бегоҳи рӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шудааст. чанде пеш биржаи муҳоҷирони меҳнатӣ дар назди иттифоқҳои касабаи Тоҷикистон ҳам ташкил шуда ки дар ҳамоҳангӣ бо ниҳодҳои зирабти иттиҳоди коргарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба интиқоли дастаҷамъонаи муҳоҷирони корӣ ба Русия шурӯъ кард. масъулони ин биржа дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфта буданд ки ширкатҳои корфармо тамоми масъулияти таъмини коргаронашонро ба зимма мегиранд. то ин вақт дар Тоҷикистон 12 ширкате буд ки муҳоҷирони кориро ба Русия сафарбар мекард, аммо шикоят аз фаъолияти ин ширкатҳо зиёд буд. муҳоҷирон аз он изҳори нигаронӣ мекарданд ки дар ин ҷо барояшон ваъдаҳои зиёд медиҳанд, аммо вақте мераванд бо дигар воқеиятҳо рӯбарӯ мешаванд. тибқи иттилои вазорати меҳнату муҳоҷирати Тоҷикистон дар соли 2020 тақрибан 130 ҳазор кас аз Тоҷикистон ба муҳоҷирати корӣ рафтанд ва ин рақам дар муқоиса ба соли пеш аз он 76% камтар аст. мувофиқи маълумоти Бонки Миллии Тоҷикистон, мизони пулҳои фиристодаи шахсони воқеӣ аз хориҷа ба кишвар дар соли гузашта 6.3% кам шудааст. ба маълумоти Бонки Марказии Русия, муҳоҷирон соли гузашта ба Тоҷикистон 1 миллиарду 741 миллион доллар фиристоданд ва ин рақам дар муқоиса ба соли қаблӣ 759 миллион доллар камтар будааст.
дар Тоҷикистон то 42% занони қобили ҳамл ва кӯдакони навзоди то 5 сола бо камбуди хун рӯбарӯ буданд. далели ин амр ва қадпастиву бемориҳое ба мисли ҷоғар дар миёни ин гурӯҳи сокинон камбуди ғизои муқаввӣ дониста мешавад. юнисеф сандуқи ҳимоят аз кӯдакони созмони милали муттаҳид изҳор медорад ки омода аст барномаҳои Тоҷикистон барои дастгирии модарону кӯдакон ба ғизои муқаввиро сармоягузорӣ кунад. ҷузъиёти ин мавзӯъро дар гузориши ҳамкорам Нигораи Фазлиддин тамошо кунед. дар Тоҷикистон 42% занони қобили ҳомила ва кӯдакони навзоди то 5 сола бо камбуди хун рӯбарӯ ҳастанд. далели ин амр ва қадпастиву бемориҳое ба мисли чоғар дар миёни ин гурӯҳи сокинон камбуди ғизои муқаввӣ дониста мешавад. ин ва дигар масъалаҳо дар ҳошияи мизи гирди нақши парлумон дар беҳтарсозии ғизо дар Тоҷикистон баррасӣ карда шуданд. ба нақшагирӣ яке аз омилҳои асосӣ ба танзим даровардани истеҳсоли соҳаи кишоварзӣ аст. шумо тасаввур кунед ки порсон нархи сабзӣ хеле арзон буд. сабаби асосии арзон будани он буд ки як сол пештар нархи сабзӣ қиматтар буд ва бисёр мардум сабзӣ кориданд ва имсол бисёр мардум пиёз кориданд. бинобар ин як халта пиёз 10 сум, 1 кило сабзӣ ҳам 10 сум. мақомоти кишвар дар роҳи дастрасии сокинон ба ғизои солиму муқаввӣ талошҳое ба харҷ медиҳанд, аммо бархе сохторҳо дар расидагӣ ба ин ҳадаф мушкил эҷод мекунанд, зеро таъмини амнияти ғизоӣ аз кори ин ниҳодҳо сахт вобастагӣ дорад. тадқиқоти тибби демографии соли 2017 нишон дод ки дар сатҳи ҷумҳурӣ 18% кӯдакони то 5 сола қадпастӣ, 8% кӯдакон камвазнӣ, 6% лоғарӣ дорад. ҳамин тариқ нишондиҳандаҳои қадпастӣ, камвазнӣ, тамайюли пастшавӣ дошта, мутаассифона нишондодҳои камхунӣ чӣ дар байни занон ва чӣ дар байни кӯдакон тамайюли болоравиро дорад. ин нишондод дар байни занони синни соли қобили таваллуд 41% ва дар байни кӯдакони синни аз 6 моҳа то 5 сола 42%-ро ташкил медиҳад. ба иттилои намояндагони юнисеф дар Тоҷикистон феълан дар кишвар 220 000 кӯдакон дар дастрасӣ ба ғизои солиму кофӣ мушкил доранд. донишмандон собит карданд ки дастрасии кӯдак барои рушди солим дар 1000 рӯзи нахустини баъд аз таваллуд ба ғизои кофӣ муҳим мебошад. аз даст додани 1000 рӯзи нахустини баъд аз таваллуд бароямон хеле гарон меафтад, зеро мо мояи рушди солими кӯдакро аз даст медиҳем. дар ин рӯзҳо шири модар ба кӯдак низ муҳим аст, зеро байни тифлу модар 1000 пайвандҳо вуҷуд доранд. агар кӯдак дар ин муддат витаминҳои заруриро барои рушд нагирад, минбаъд хатари рушди ҷисмониву равонии кӯдак бо нуқс сурат мегирад. юнисеф ё сандуқи ҳимоят аз кӯдакони созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон изҳор дошт ки омода аст барномаҳои Тоҷикистон барои дастрасии модарону кӯдакон ба ғизои муқаввиро сармоягузорӣ кунад. вилояти ҷамбули Қазоқистон ба далели поён рафтани сатҳи об дар обанборҳои Қирғизистон ба мушкили норасоии об рӯбарӯ шудааст. дар ин бора раиси вилояти ҷамбул Бердибек Сапарбоев дар посух ба суолҳои бахши қазоқии радиои озодӣ изҳори назар кардааст. бахши қирғизии радиои озодӣ ахиран хабар дод ки Қирғизистон бо мушкили камобӣ рӯбарӯ шудааст. тибқи гузориши радио сатҳи об дар обанбори тоқтогули он кишвар то ба 10.8 миллиард метри мукааб поин рафтааст ки назар ба соли гузашта 2-3 миллиард метри мукааб камтар аст. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам Хиромон Бақозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 22 июн ошно мекунад. 22 июни соли 2003 бинобар натиҷаҳои назарпурсии умумӣ дар Тоҷикистон муҳлати раёсатҷумҳурӣ дар қонун тағйир ёфт. ба як шахс ҳақ дода шуд ки 2 давраи 7 сола дар курсии раёсатҷумҳурӣ кор кунад. чунин тағйирот ба қонунро ҳамчун қадами дигар ба тамаркузи қудрат дар дасти як нафар интиқод карданд. 22 июни соли 2016 дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ созмони фаъоли ҳомии ҳуқуқи сарбозон баъди 4 сол дубора ҳаққи фаъолият дарёфт кард. ҳаққи фаъолияти дубораи созмоне ки бо фошкориҳои хушунат дар артиш ном бароварда буд таҳти фишори ҷомеаи ҷаҳонӣ имконпазир шуд.
22 июни соли 2018 қурутоби тоҷикӣ нахустин бор дар як нашрияи амрикоӣ муаррифӣ шуд. нашри амрикоӣ The New Times тарабхонаи нави душанбе каферо дар маркази шаҳри Нью-Йорк муаррифӣ ва амрикоиҳоро ба чашидани қурутоби тоҷикӣ даъват кард. душанбе кафе яке дигар аз тарабхонаи сохтаи муҳоҷирони тоҷик дар амрико мебошад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар нисбати асъори хориҷӣ барои 22 июн чунин таъин кардааст. шумо барномаи навиди бомдодиро дар пешниҳоди ман Амридин Олимов тамошо кардед. то барномаҳои баъди худо нигаҳдоратон бод ва ҳамеша моро дар сомонаи swazodi.org ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. хайр, то боздид.